ҳизборо масалан ҳизбои кисагӣ ном мебаранд ва дар доираҳои коршиносӣ ҳам масалан шунида мешавад ки ҳизби социалистии тоҷикистон ҳизбе ҳаст ки ҳукумат яъне мақомот барои ҷамъоварии имзо кӯмак мекунад ва ҳатто номзадии шумо аз тарафи ҳукумат пешниҳод мешавад. гӯш кунед ки ман 10 сол боз дар ин бора гап задам ва он шахсоне ки пешбиниша дида наметавонад ва он шахсоне ки имрӯз дар интернет он ҳарфҳоро менависанд, он шахсон на муҳаббат ба ватан дорад, на муҳаббат ба миллат дорад, бехират аст ки вақте ки суханро мегӯяд. вақте ки сухани ман вай кисагӣ мебудам парламон мешудам, дар парламон бо ин суханҳо баромад намекардам. ва баробари ин вақте ки ман имрӯз ба ин масъалаи сиёсӣ ворид шудам, ман бисёр чизҳоро дарк кардам, эҳсос кардам. ман акун абдуҳалими соли 2004 нестам хушбахтона ва ман дарк мекунам ки хусусиятҳои муҳимтарини имрӯзии ҷамъият чӣ мушкилиҳо дорад, чӣ камбудиҳо дорад, чӣ роҳҳои ислоҳ кардани он аст. ман хеле дар программа гуфтам ки барои он ки мо бештарин хусусиятҳои муҳимтарини ҳамин ҷомеаро дарк кунем, кишварҳое ҳастанд ки хеле дар як муддати муайян рӯй ба тараққӣ оварданд ба монанди Сингапур, Чили. яъне онҳоро мо бояд мутахассисони махсусро ба онҳо равона кунем ки онҳо бинанд ки сабаби пешрафтани он аз чи аст. устод охирон суолам ин аст, шояд бисёриҳо мехоҳанд шумо ба ҳайси номзад ба мақоми президентӣ аллакай пешбарӣ шудед, бисёриҳо мехоҳанд донанд ки шумо чӣ дороиҳо доред? дороим як хона, 4 хонагӣ, 7 фарзанд, 15 набира, тамом. аз фарзандотон ягон нафар дар ниҳодҳои давлатӣ кор намекунанд? дар ниҳоди давлатӣ кор намекунанд. як духтарам духтур тамом кард, кошони ҳусб кор мекунад. як духтарам алоқа ба кор кард ки ҳозир алоқаи тамом кард, ҳозир кор намекунад. як духтарам дӯзандагӣ тамом кард ки фаррош аст. як духтарам чи номаш муносибатҳои байналмилалият тамом кард бо ҳамроҳи шавҳараш, ҳозир дар Москва кор карда истодааст. писарам курси панҷуми ғоибонӣ ва мехонад, банк мехонад дар институти молия. ва як духтари дигарам ва тамом кард молияи тамом кард, факултаи молияи донишгоҳи миллиро тамом кард. фарзандонро ҳозир кор намекунад. масалан вақте аз ҳамин вакилои парлумоию мансабдорон ҳамин суол мекунӣ ва мегӯянд ки ба ҷуз як хона чизе надорем ва мардумам ба ин камтар бовар мекунад, вале шубҳа мекунад чӣ гуна як нафар мансабдор метавонад фақат як хона дошта бошад. шумо метавонед ки санҷед, ман як хона дорам ва ҳамин аз ки дар он хона 3-4 оила зиндагӣ мекунем, парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаминҷо як хона додааст ки ман дар ҳамин хона зиндагӣ мекунам. хонаи давлатӣ. ҳамин 5 сол ки шуд бо ин хона мегирам. тамом. ташаккур.